салом ба ҳамаи халқи тоҷик. Кани опа аккурат нафрод остабона ғалти наход бия ма инҷа даст шақапам нағалта фро ана молодец буромада рафта навкабаё имрӯз ҳаво хушрӯзи ҳаво саҳар ҳаво офтоб буд ҳозир ҳаво камтар гирифтагӣ лекин ҳаво гарми хушрӯ мо ҳозир магазин рафтестем камтар продукта нест продукта гирем баъд мебием чӣ кор мекунем ячка шохчаҳои нилуфара бинам рафтем метонем буромада кани опа опа када бурояд буро опа мошина омадеста гузар гузаре нохе чӣ буда муравейка буда да чӣ буда онҷо да кани птичка кани птичка колеса буда аҳа ваяш вай мошин шикастагӣ будаём шуден ҷон рафтем пеши дадаш машина дашинем рафтем куҷо мерем чӣ дастша рафтем куҷо мерем мошина дашита дадаш куҷо рафтеста ча мошинтон гар чикор кунем дига машина мерем ҳозир вай ойнаш поён шудаём машина маъқул шудагум вай бо мана ранг доштаем маъқул шуд мошин вай чӣ хел фасон будаём маъқул шуд мошин да шумо чӣ жетон гирифтем кадаш автоматически мешада тарси чиқад сахт қапида шаҳоз ягоне дурнаша тоб хӯрдеста буд вақте ки ҷумидона сар кард оша сахт қапида
بیرون هوا هم خدام شمال و стула پرنده برده 1 ساعت پیش ازی 1 ساعت پیش ازی باران بود با هوا خوشرو شد هوا هم خیلی گرمی خوشرو اینجا در من کبوتی کاشتم من این تو کدام کبوتی کاشتم علاقه چه خیلی سبزیده برومندیان این هر دوشون کبوتی چه خیلی خوشرو هم مجو سبز